Салом алейкум, ҳамватанони азиз, номи ман Аюб. Ман як юрист мехоҳам нехӯҳам гап занам именно барои системаи данат. Системаи данат и компанияи Фейсбук аст. Фейсбук, Инстаграм. Аётон набарорем ки дар территорияи Российской Федератсия Верховный суд Российской Федератсия запретшон кардааст. Ты просто так дуромадан наметуни. И Фейсбук, и Инстаграм. Мо дидем чӣ хел террористо назад ислом. Бародарои азиз, хоҳаракони азиз, назад ислом как ИГИЛ запрещено дар Российской Федерации и дар Ҷумҳурияти Таҷикистон, кроме Европа. И назад ислом как ИГИЛ запрещено терроризм эълон кардааст. Мо дидем чӣ хел механданд, чӣ хел гап мезананд. ё намехоҳанд. озодии шуморо мардум намехоҳанд. Чӣ хел ишон додисанд ки будурем через данат. Ай картаи Сбербанк, ай дигар картҳо мода пул бизгаронем. Стоп! Дӯстони азиз, пул рӯй кардан барои террористо як статьяи вазбине аст ки ҳеҷ вақт бахшида намешавад. Ман медонам одамеро ки барои 150 сум гуфтагӣ будам, 6 сол пишти панҷара рафт. Барои 150 суми урусӣ 6 сол. Дар территорияи Российской Федерация наркотик, терроризм бахшида намешавад. Дар закони Российской Федерация гуфтагӣ аст, касе ки касалои туберкулез, дигар касалои вазбин касал мешаванд, во бояд ай пишти панҷара озод карда шавад. Кроме наркотик и терроризм. ҷавонои азиз, додаракон, бародарон, якамтар как шумо бояд фикр кунед имрӯз. Шумо рожаи моро нигоҳ кунед, рожашонро нигоҳ кунед. Ман агар ба ҷои кабирӣ мебудам, астағфируллоҳ, ман мебаромадам мегуфтам: эй ҳамватанони азиз, моро Верховный суд как ИГИЛ запрещено террорист эълон кард. Шумо ҳақ надоред будурем қатимо гап занед, пулмон рой кунед. мардуми шарифи Тоҷикистон, бар ҳар як копейк ҷавоб медиҳед. Российская Федерация миллиардҳо доллар расход дорад зидди терроризм. Шумо аётон набароред, вақте ки через карта пул мезгаронӣ, ё ҳамаш ба назорат аст. Шумо хушвақ медонед ки Исоқов Аюб юрист заявление кардааст. Ман намехостам гап занам. 138 то ҷиб дар розыск аст. оё шумо медонед ки ай картаи миллӣ ира урус як ҷо медонад. Ай территорияи Российской Федерация пул рӯй кардааст. Ранги Сбербанк сайда медромадиянд, рӯйшон мекарданд. Як гуфтам ки ира вақте ки ответи заявление мо мегирем, ба гуфтам гап мезанам ки буфаҳмед шумо. Ман боварӣ дорам ки ҳазоро криса одаме ки именно террористоро дастгирӣ мекунанд, мо увора терроризмшон эълон мекунем, қабулшон мекунем. 138 одам ё террористанд. барои мо шумо ҳамватанони азиз, именно мардуми шарифи урусдон, барои мо фикр кунед. Фикр кунед дӯстони азиз, барои 50 сум, 100 суми урусӣ пишти панҷара рафтан, ай пишти крисо айб аст. имрӯз агар мо просто так пул рӯй кунем террористода, ман намедонам. ҳой ба ҳолтон, ай ман як гуфтам.